даже намедонам як хӯрата ма чӣ хеле бифаҳмонам, но ҳам хеле хӯрата безе мекунад ки чизи отатон да даҳантон, чизи худам да даҳантон. Чӣ гуфтаним ба ҳам хе пияндаро раз падарӣ кардан наметони лучше вообще ягон намуд на пияндар боша, на падарӣ ку, на дар пеши мардон хита нишон боте. Ба ин хел суханое ки ту нисбати духтари як каси дига мегӯӣ, ман намедонам падари ҳамун фарзандо оё медона ки ҳам хел аққурату нисбати фарзандо нисбати духтарош мекунад, оё намедона. Ба фикрам агар бидонам, ман намедонам мардака чӣ хуб мекунад. Не ки ма дар инҷа ҳам пияндарам даже гунаҳгор карда наметавонам. Ба кадом хотир? Ба он хотире ки инҷа модар гунаҳгорай. Модар ки хаб кард, тоқат кард, як марди вай мард бегонаай. Як марди бегона вақте ки фарзандитра мега фалон чизи мара хуб тим боли духтара ба намедонам ура просто брида партофтан дар курай ё ягон ҷо бурда лес хушва гурӯш кардан дар курай хеле мардака.